ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Шумо токшои навбатии табиби оилавии манро дар телевизиони Вилояти Суғд тамошо доред. Ин барномаест ки беҳтарин маслиҳатҳои тиббӣ, тавсияҳои мутахассисон ва маълумоти дуруст барои солимии ҳар як аъзои оилаатон пешниҳод мегардад. имрӯз мо ба мавзӯи бисёр муҳим ва ҳассос рӯ меоварем. вируси норасоии масъулияти одам ва синдроми пайдошудаи норасоии масъулияти одам дар соли 2025. ин мавзӯъ на танҳо масъалаи тиббӣ, балки иҷтимоӣ, равонӣ ва фарҳангӣ низ маҳсуб меёбад. мутаассифона то ҳол одамон дар бораи вируси норасоии масъулияти одам маълумоти нокифоя доранд ва аксар вақт андешаҳои нодуруст боиси тарсу нигаронии нолозим мешаванд. дар барномаи имрӯза мо бо кӯмаки табибон ва коршиносони соҳа ба ин масъала равшанӣ меандозем. аз ин хотир бо мо буданро аз ёд набароред, дар шабакаи мо бошед. қабл аз ҳама чун анъана мо меҳмонони барнома мутахассисону табибонро хайрамақдам мехонем ва биёед пеш аз ҳама барои бинандаҳое ки мумкин аст бори аввал ин мавзӯъро шунида истодаанд, ки токшои моро тамошо карда истодаанд, ба таври мухтасар дар бораи вируси норасоии масъулияти одам маълумот медодед. марҳамат. вируси норасоии масъулияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масъулияти одам, чуноне ки дар байни мардум имрӯзҳо бо ибораи вич спид машҳур аст. ин сирояте мебошад ки бо се роҳ ба организми одам ворид мешавад. якум бо роҳи алоқаи ҷинсӣ, дуюм бо роҳи тазриқӣ ва сеюм аз модар ба кӯдак. барои чӣ вируси норасоии масъулият мегӯянд? Барои ин ки вақте ки вирус ба организми одам ворид шуд, якум ба анамин системи иммунӣ, системи масъулияти одам таъсири худро мерасонад ва ҳамон системи масъулиятро иллатнок мекунад. бинобар ин мегӯянд ки инро вируси норасоии масъулияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масъулият. барои чӣ ин тавр мегӯянд? барои ки вақте ки анамин вирус дар организм муддати тӯлонӣ, яъне ки таъсири худро расонду ба ягон оқибатҳои, яъне ки зарари худро зиёд расонед, бинобар паст шудани масъулияти одам, анамин организми одам метавонад ки ба ҳар гуна бемориҳои ҳамрадиф мегӯянд, дигар намуди бемориҳо авҷ мегирад. бинобар ин мегӯянд ки бемории пайдошудаи норасоии масъулияти одам, яъне ки беморие ки аз ҳисоби норасоии масъулият пайдо шуд. ин муаммо ва ин беморӣ на танҳо дар тоҷикистон, балки муаммои тамоми ҷаҳон маҳсуб меёбад, ки солҳои зиёд бар зидди он мубориза мебаранд. ва умуман бигӯед ки махсусан дар байни кадом синну соли аҳолӣ мушоҳида мекунед шумо? дар ҷавонон ҳастанд ё ки шахсони миёнсол ё мумкин аст калонсолҳо ҳам метавонанд ба ин беморӣ гирифтор шаванд? Агар мо статистикаи ҷаҳониро ба назар гирем, мо бояд аввал қайд кунем ки ин имрӯзҳо бисёр як сирояти ташвишовар мебошад, зеро ки танҳо дар анамин соли 2024 агар мо статистикаро нигоҳ кунем, статистикаи ҷаҳониро, зиёда аз 40 миллион бо анамин вирус дар ҷаҳон зиндаги кар истоданд ва ҳар сол дар ҳамин соли 2024 гӯем 1.3 миллион ҳодисаи нав ба қайд гирифта шудааст. ин танҳо ҳодисае ки ба қайди марказҳо гирифта шудааст ва ҳар сол аз ин беморӣ 630 000 одам мефафтанд дар ҷаҳон. аз аввали ба қайдгирӣ то имрӯз зиёда аз 42 миллион одам аз ин беморӣ фавтидааст. ва агар дар байни кӯдакон гӯем, ҳатто ҳастанд зиёда аз 2.4 миллион дар ҷаҳон гӯем дар байни кӯдакони то синни 18-19 солаам ба қайд гирифта шудааст. агар мо худи статистикаи вилояти Суғдро агар гирем, дар анамин 10 моҳи соли 2025 гӯем, агар мо 221 ҳодиса ба қайд гирифта шуда бошем, ба 221 ҳодисаи нав, аз ин 28% аз ҳисоби гурӯҳи аҳолие ки синни соли аз 30 то 39 сола доранд ва 26% аз ҳисоби гурӯҳи шахсоне ки синни соли 40-49 сола доранд. яъне ки аксарияти анами фоизи ба қайдгирӣ ё ки сироятнокшавии мардум аҳолӣ дар синни соли аз 30 то 49 сола. агар синни соли аз 18 поёнро мо ба назар гирем, дар давоми анамин 10 моҳи соли ҷорӣ 6 ҳодиса дар байни анамин гурӯҳи кӯдаконе ки ҳатто ба балоғат нарасидан низ ба қайд гирифта шуда истодааст. дар ин кӯдаконе ки аз модар ба кӯдак гузашта, ин ҳолатҳо ҳам ҳастанд? бале, дар байни кӯдакони навтаваллудшуда гӯем, яъне ки аз модар ба кӯдак мегӯянд, дар даври ҳомиладорӣ ё ки пас аз ҳомиладорӣ, яъне ки сурат шудан 3 ҳодиса дар давоми 10 моҳ. ин ҳамин омори шумо рақамҳоро гуфтед, нисбат
ба соли гузашта зиёд ҳастанд ё ки кам ҳастанд? агар мо 10 моҳи соли ҷориро нисбат ба соли 2024 муқоиса кунем, дар соли 2024 213 ҳодиса ба қайд гирифта шуда буд, айни ҳол бошад 221 ҳодиса, яъне 8 ҳодиса аз соли гузашта зиёд ба қайд гирифта шудааст. хуб, чӣ хеле ки мо аз омор ва рақамҳо огоҳӣ пайдо кардем, боиси хурсандӣ ҳам ҳаст ки аслан гирем байни нафароне ки синну солашон аз 30-35 боло ба қайд гирифта шудааст ва ҷавонон на он қадар зиёд ҳастанд. ҳамин ҳам боиси хурсандӣ ҳам шуда метавонад, чунки ба фикрам корҳои таблиғотӣ тарғиботӣ бештар байни аҳолӣ ва махсусан ҷавонон пурзӯр гардидааст ва ҳамин ҳам натиҷаҳои худро даст метавонад. сари соли ба мо аллакай нақша гирифтагӣ ҳастем ки ҳамин нақшаи муштарак якҷоя бо маркази репродуктивӣ, инчунин маркази мубориза бар зидди вируси норасоигии масонияти одам ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим, ин як нақшаи ҳамаҷониба ҳаст ки ва байни ҷавонон ҳамин чорабиниҳои оммавиро, корҳои фаҳмондагиро ҳамин 4 марказ ба анҷом мерасонад ва маълумотҳоро пурра дар вақти ҳамун вохӯриҳо ҳама самти худашро гуфта мефаҳмонад ки ин асосан ҷавононро дар бар мегирад. барои ҳамин ҳам ман фикр мекунам ки имрӯз дар байни ҷавонон маълумотнокӣ оиди пешгирии ин беморӣ баланд шудаасту ва метавонанд имрӯз худро ва наздикони худро ва оилаи худро аз ин беморӣ эмин доранд. 8 ҳодисае ки зиёд ба қайд гирифта шудааст гуфтем, мо дар ин ҷо метавонем ки ду сабаби асосиашро зикр кунем. якум сабаб ин зиёд гардидани ташхис дар байни гурӯҳи мардум, дар байни аҳолӣ. агар мо дар 10 моҳи соли 2024 ба нисбат ба соли 2025 муқоиса кунем, мо зиёда аз 45 000 ташхис аз соли гузашта мо зиёд ташхис кардем дар байни аҳолӣ. дар тамоми ин ҳам дар муассисаи тандурустӣ, ҳам дар байни муҳоҷирон, ҳам дар байни шахсоне ки худ муроҷиат ба пас аз масалан бозгашт аз муҳоҷират бармегиранд муроҷиат карданд, ягер ки ташхис зиёд гардидааст, чӣ қадар ки ташхис зиёд бошад, ҳамон қадар дарёфт ҳам низ зиёд мешавад. ин хуб аст, яъне ки маънои зиёдшавӣ ин маъноро надорад ки ягон ташвиш бор, зеро ки фаъолиятро низ дуруст ба роҳ монда шудааст ва бинобар ин дарёфт ҳам зиёд мешавад. ва сабаби дуюм ин аст ки чӣ хеле гуфтем дар байни синни соли аз 30 то 40-49 сола, ин агар мо ҳама хеле гирем медонем ки бисёртар ин муҳоҷирон, ин шахсоне ки дар ин синни сол аллакай бисёртар гурӯҳи аҳолӣ ки муҳоҷир ҳастанд. чӣ хеле ки дар таҳлилҳое ки мо мегузаронем маълум гардид ки аз анамон шумораи умумие ки мо дар 221 ҳодиса ки ба қайд гирифтем дар ҳамин сол, аз ҳамин 221 60% аз муҳоҷират, яъне ки дар вақте ки мо баъд ба қайд мегирем бо онҳо суҳбат мегузаронем ва дар ҳамин вақти суҳбат дар давоми тафтишоти эпидемиологӣ маълум мегардад ки 60% он амалҳои хатарнок дар берун ки берун аз давлат иҷро кардан ба ҳамин сурат гирифтошанд ва аз ин 20%-шон гӯем 20% анами аҳолие ки дар Тоҷикистон ҳастанду масалан гӯем анами 60% омада одамое ки баргаштанд омада зан ё ки аҳли оилаи худро ки суратнок карданд, яъне ки чихел онҳо статусро намедонанд. вақте ки мо дарёфт мекунем зан фарзанди онҳоро аз ташхис мегузаронем, дар байни онҳо ҳам аллакай дарёфт мешавад. яъне ки дар ум гӯем сабабгори яъне ки ба қайдгирӣ ё ки суратнокшавӣ анами вирус дар байни аҳолӣ гӯем, дар ум зиёда аз 81% сабабгор айни ҳол гӯем аз ҳисоби амалҳои хатарнок дар хориҷи кишвар, яъне ки ба назар мерасад. танҳо 15-20% ҳолатое ки ҳаст ки амалҳои хатарнок ё ки дигар тавассути аз модар ба кӯдак ё дигар роҳҳо дар дохили ҷумҳурӣ суратнок шуда истоданд, ин хеле фоизи кам аст. бинобар ин асосан яъне ки паҳншавии айни ҳол дар ҳудуди вилоят гӯем дар байни анамин муҳоҷироне ки мераванд ки дар онҷо амалҳои хатарнок мекунанд ба қайд гирифта истодааст. ҳар як ҳамун муҳоҷирони меҳнатӣ ки аз инҷа сафар мекунанд, пеш аз рафтанашон ё ки вақте ки омаданд, ҳамин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар фурудгоҳҳо ташкил карда шудааст. ҳатто ҳамунҷа баъд аз
корҳои фаҳмондадиҳӣ мо мутахассисон якҷоя ҳамун тест гузаштанаш меям ҳамин ҳолати яку якбора маълумотро мегиранд ва ҳамун тестҳоро барои гузаштан ҳам ҳамихе шароитҳо муҳайё карда шудааст ки лекин афсус ки баъзан ҳолатҳо мешавад ки ҳамин шаҳрвандон ҳамин чизба ками беш беаҳамиятӣ зоҳир менамоянд. дар фурудгоҳҳо мониторинг карвонҳо ҳаст ки дар онҷо роликҳо оиди пешгирӣ оиди роҳи гузариш ҳаст ки ҳар дафъа ҳар лаҳза барои шаҳрвандоне ки мисол чи хориҷ мебиёнд чи хориҷ мераванд маълумот огоҳӣ нисбатан бинемо ҳар лаҳза гуфтан ҳаст. яъне супоридани ҳамин тест гуфтӣ меён ки ташхисат ин ихтиёрӣ аст. бале ташхиси винемо агар барои муҳоҷирон гирем ин ихтиёрӣ аст. барои дигар гурӯҳи шаҳрвандон масалан шахсоне ки никоҳшаванда аст тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 374 ин ҳатмӣ аст. шахсоне ки занҳои ҳомила ҳастанд инҳо ҳам ҳатмӣ аст. ба кормандони итолои тиб инҳо ҳам тибқи қарори фармоишҳо инҳо ҳатмӣ мебошанд. лекин аз ҳисоби вазорат аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташхисҳо ёки тестҳо ба қадри кофӣ ҳамасола ҷудо шуда истодааст ва аз тарафи марказҳои винемоҳо якҷоя бо кормандони кац кӯмаки амалӣ рафта дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар ҷойҳои ҳамун шахсоне ки муҳоҷират ҳастанд рафта меёнд амуно тариқи ройгон ихтиёрӣ ташхис гузаронида истодаанд. ин яке аз пешгирии ҳамин вируси норасои масуният дар байни муҳоҷирон меояд аст. хеле хуб аст хеле хуб аст он ки ройгон аст ва ташхиси ба фикрам замонавӣ ҳам ҳаст чунки техника ва соҳаи тиб сол аз сол пеш меравад. яъне масъулияти худи инсонро мо бояд дар инҷо бори дигар таъкид бикунем ки аз ҳар нафароне ки ба хориҷи кишвар мераванд дар муҳоҷират ҳастанд ва амалҳои худро хеле хуб ва бисёр ҳам хуб медонанд бояд ки пеш аз ҳама барои саломатии худашонро фаҳмиданд ва барои он ки агар мутаассифона ҳамин вирус пайдо шуд барои паҳн накардан дар байни аъзои оилаашон ин хеле ва хеле муфид ва масъулиятнок амал маҳсуб меёбад. хуб дар бораи имкониятҳои муосири ташхис ва табобат сухан мекунем ин лаҳза. пешравӣ ҳаст дар ин самт чӣ гуна нафароне ки ба ин беморӣ аллакай гирифтор шуданд ба шумо муроҷиат карда метавонанд ва чӣ гуна самти табобати онҳо сурат мегирад? имрӯзо табобати шахсоне ки винемо гирифтор мешаванд тариқи ройгон дар ҳама шаҳрноё дар марказҳои винемо шаҳрноё тариқи ройгон бурда мешавад. ташхиси винемо низ дар ҳама муассисаҳои чи муассисаи тандурустӣ чи муассисаи хусусӣ ташхис ройгон ҳаст бо пулакӣ. нафаре ки ташхис мекунад он нафар агар тасдиқ шуд баъдан равона мекунанд ба шӯъбаи диспансерӣ. имрӯзо чӣ хеле гуфтам дороҳои зидди ретровирусӣ ҳаст ки як рӯзба ҳар як таблетка муайян дар як соат муайян ҳамон шахсе ки гирифта винемо аст истеъмол мекунад. инчунин боз дороҳое ҳастанд ки имрӯзо чӣ хеле гуфтед тиби муосир пешрафта истодааст. аз тарафи маркази винемо ҳам пешравӣ ҳаст. пешравие ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷумла Тоҷикистон ҳаст. дороҳое ҳаст ки яъне дороҳои пешгири пеш эҳтимос аст. бале اون داروی استعمال میکنم میتونم مثلا هنگام علاقه جنسی یا که چیزی که با خون آلوده است همون دارویی که وقت استعمال کرد همون نفر خود را محافظت کنه میتونه. یعنی این یک قدمی پیش در سوهای تیب هم برای پیشگیری پهنشوی ویروسی نارسایی مسئولیتی آدم. تشکر زیاد و با این مسئله باز برمیگردیم و چخیلی که اینجا گفتن از آغاز سال علاقه نقشه مخصوص ترتیب داده می شود بین ساختارهای مربوطه و همزمان به فکرم مرکزی نظارتی دولتی سانیتری اپیدمیولوژی هم شامل هستند. аз тарафи кормандон яъне мутахассисони марказҳои санитарии эпидемиологии вилояти суғд ва аз тарафи шаҳру ноҳияҳои марказҳои назорати санитарии эпидемиологии вилояти суғд корҳои назоратӣ яъне оиди иҷроиши фармонҳои вазорати тандуристӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ назорат мекунанд яъне баҳри пешгирӣ این بیماری و دیگر بیماری‌های سیرایتی در مؤسسه‌های
тандурустӣ ғайр аз корҳои назоратӣ корҳои пешгирӣ кунанда низ аз тарафи марказҳои назоратию санитарии эпидемиологӣ гузаронида мешавад. Ғайр аз ин ҳамҷониба бо кормандони ташаккули тарзи ҳаёти солим, бо кормандони яъне мутахассисони марказҳои ВНМО дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, дар марказҳои тиббӣ яъне дар муассисаҳои табобатию профилактикӣ ва дигар қишрҳои ҷомеа низ корҳои профилактикӣ гузаронида мешавад. мутаассифона мо медонем ки вақте ки ҳар як инсон дар бораи бемории худ ва махсусан бемории вируси норасои масъулияти одам огаҳӣ пайдо мекунад, албатта дар дилаш як тарсу ваҳми нотакрор пайдо мешавад ва унчунин ва аз тарс аз ҷомеа пайдо мешавад. Ва дар ҳамин ҳолат нафароне ки мехоҳанд ба шумо муроҷиат бикунанд, чӣ гуна корҳое ки амалҳои махфӣ вуҷуд дорад ва онҳо метавонанд ки бемамо ба маркази шумо рафта табобати худро гиранд ва ба ҳеҷ ҷомеа ҳамин нафаре ки ҳамин беморӣ дорад фош намешавад. айни ҳол сироятнокшавӣ паҳншавии беморӣ сабаби паҳншавии беморӣ асосан аз муҳоҷират гуфтем. Бояд қайд кард ки 20% гуфтем аз 221 ҳодисаи нав 45 нафарашон ин дар байни занҳое гуфтем ки яъне ки шавҳари онҳо аз муҳоҷират омадасту ва сари вақт аз ташхис нагузаштааст, шояд 5 сол пеш омадагӣ, шояд 2 сол пеш омада, мисол давоми як чанд сол мисол алоқа бо ҳамаи аҳли оилаи худ кардааст ва баъдан ҳам ин дарёфт мешавад, ҳама чӣ қадар дар як оила як носолим ҳам падар ҳам модар ҳатто ҳам кӯдако сироятдор мешаванд. Бинобар ин сабаби анами муроҷиат накардани саривақтии онҳо ҳам низ анамин аст ки онҳо дар тарсу ҳарос ҳастанд ё ки метарсанд ки ҳозир ман агар рафта ташхис супорам дарёфт шавад анамин сирояти вируси норасои масъулияти одам маро ба қайд мегиранд ё ки шояд дар байни мардум анамин стигмаи дискриминатсия мегӯянд дар байни табиз дар байни аҳолӣ мо хеле дар сатҳи дар дараҷаи баланд қарор дорад, зеро ҳатто дар бисёр ҷоҳо агар фаҳманд ки ҳамин бемор ҳамин ҳаст, онҳо фикр мекунанд ки ин ягон барои онҳо сироятнок аст, онҳо ягон хатари вай дорад, зиёд дорад. ва бояд донанд ки мо гуфта гузаштем ҳатто дар байни кӯдако гуфтем чӣ қадар фоизи зиёд ҳаст. яъне ки ин маънои он надорад ки одам сироятнок шавад танҳо яъне ки бо роҳи ягон кори хато рафтааст ё ягон амалҳои хатарнок кардааст. ҳатто гуфтем имрӯзҳо хатар яъне ки дар муҳит ки бевай ҳаст, мисли вирус ки ҳаст, ҳамин хатар ҳам вуҷуд дорад. Зеро ҳастанд ҳодисае ки дар байни кӯдакон дар кӯча бозӣ мекунанд, ҳамон чӣ мегӯянд, ҳамон партовҷойҳо бозӣ мекунанд, шояд ягон сӯзан ё ки асбоби тез сӯзандорое ки дар он ҷо мардум мепартанд, дасташ мехилад, ба дасташ сироятнок мешавад. ё ки анами хеле ҳолатое ки яъне ки дар муҳит ки ҳамин вирусе ки ҳаст, яъне ки хатари гирифторшавӣ ё сироятнокшавӣ эҳтимол вуҷуд дорад. Барои ҳамин аз ин чиз ягон кас ки анами стигма ё дискриминатсия ки мегӯем бисёр ҳамин чиз аҳамият яъне ки зеро ин ҳамин сабаб шудааст ки мардум дер муроҷиат мекунанд. ҳам сабаби дер муроҷиат кардан якум ба аҳли оилаи худ чанд нафар сироятнок мешавад, дуюм ба ҳолатҳои дараҷаи сеюму чорум яъне ки стадия мегӯянд, яъне ки дар дараҷаи спид гуфтем аллакай бемориҳои пайдошудаи норасои масъулияти одам пайдо мешаваду баъд хеле дар вазъи саломатии вазъин ба мо муроҷиат мекунанд ки дар ин ҳолат ҳам табобату ҳам назорату ҳам пешгирӣ дар байни анамувоз яъне ки мушкилтар мешавад. барои ҳамин вақте ки мо ба қайд мегирем, якум ҳар як амале ки дар марказҳои мо гузаронида мешавад ҳамаш махфӣ аст. ҳамаи духтурон ки кормандон ки фаъолият мекунанд, яъне ки имзои худро дар анами вақте ки ба кор қабулшавӣ гузоштанд ки онҳо сирри махфия риоя мекунанд, яъне ки ҳатто ҳамсоя ё хештавор, ҳатто ягон хештавор наздики онҳо агар дар ин қайди марказӣ бошад, ҳуқуқ надорад ки ба намун ягон нафари дигар анами оиди сирояти ҳамин шахси дигар гӯяд, зеро дар ҳолати гуфтан ҷавобгарӣ дорад нисбати анамин шахсе ки анамин маълумотро паҳн мекунад ва ҳатто дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston моддаи махсус ҳам ҳаст ки нисбати онҳо чораҷӯӣ карда мешавад. Бинобар ин тамоми он шахсое ки амалҳои хатарнок дар хориҷи кишвар карданд, дар дохили кишвар карданд, ё ки аллакай шахс медонад ки масалан ба амалҳои хатарнок даст яъне ки эҳтимол ки ҳаст, дар он ҳолат бе ягон фикру хаёлҳои масалан чӣ гӯем ҳар гуна шояд шубҳавар ё ки тарс
дода нашавад ва ба ин марказҳои махсус гардонида шуде ки дар 18 шаҳр ноҳияи вилоят вуҷуд дорад муроҷиат кунанд ва оиди махфият ягон хел масалан ки тарс ёки хавотирӣ пайдо накунанд, зеро ки сари вақте гуфтем ки муроҷиат кард ҳам ба фоидаи худ ҳам барои саломатии худ ҳам барои зану фарзанди анамон шахс аст. дар самте ки барои ташхис рафтан шумо ҳам корбарӣ мекунед? аз тарафи маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ин якумин дараҷа барои баланд бардоштани савияи дониши аҳолӣ мо маълумотҳо дастрас мекунем, варақаҳои иттилоотӣ паҳн мекунем ва дар вақти вохӯрӣ бевосита яъни вохӯриҳо ба суҳбатҳо карда ба саволҳои онҳо ҷавобҳои мушаххас медиҳем. аз тарафи мутахассисон ин корҳо гузаронида мешавад. баъд аз он мо ҳатто вайҳо тавсия медиҳем ки яке агар ягон кас шубҳа дошта бошад ё ягон кас агар хоҳад ки пешакӣ худашро санҷад метавонад ба марказҳои ҳамин дар шаҳру ноҳияҳо чӣ хеле ки мутахассисон гуфтанд будагӣ муроҷиат кунанд ва аз тестҳои ҳамон махсус истифода баранд ва бо ягон маълумотҳои илова дар кор бошад метавонанд аз мутахассисон дар ҳамонҷо ин маълумотҳои пурра гиранд. ташаккури зиёд. ва муҳимаш бинандаҳои азиз, мумкин аст аксарияти шумо намедонистед то ин дам ҳамаи маълумотҳо махфӣ нигоҳ дошта мешавад ва муҳимаш ин саломатии шумоаст. ҳар як мутахассис ё табиб ки дар ин ҷо ҳузур дорад пеш аз ҳама саломатии шуморо мехоҳад, зеро саломатии ҳар як шаҳрванд саломатии ин миллат аст ва пешравии ҷомеаи мо маҳсуб меёбад. дар бораи гуфтан мутахассиси мо дар бораи он ки ин беморӣ боз якчанд дараҷаро дорад ва мехостем ки дар бораи ҳамин бобат ҳарф зада бошем ки якумаш чӣ гуна аст, дуюмаш чӣ гуна аст ва ба чӣ гуна оризаҳое ки оқибатҳо метавонад оварда расонад. аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ 4 марҳилаи анами суръатро ҷудо карданд, яъне ки ҳисоби дараҷанокӣ. дараҷаи якум ин ҳолате ки танҳо вирус ба организм дохил шудааст ва дар организм ягон хел нишона аломат дида намешавад. ва дараҷаи дуюм ҳам ҳамин тавр аст ки ягон хел аломатҳои вазни нокира дида намешавад, танҳо шояд ҳароратбаландӣ ягон хел симптомҳои сабук дида шавад. ва дараҷаи 3 ва 4 яки дараҷаи аллакай 3 ва 4 ба марҳилаи беморӣ пайдо шудани норасои масунат вич спид мекунем яки дараҷаи спид яъне ки бемории пайдо шудани норасои масунати одам аллакай мегузарад. аллакай дар ин ҳолат вақте гуфтем иммунитет ки паст мешаваду ҳисоби организм наметавонад ки ба ҳар гуна микроорганизме ки аз берун ворид мешавад муқобилият нишон диҳад ба организм. дар ин ҳолат анамин масалан бемории сил гӯем дар тамоми он барангезандаҳои бемории дигар вақте ба организм дохил мешавад организм наметавонад худашро муҳофизат кунад ва анамоно авҷ мегиранд ки инкишоф ёки ташаккул мебаранд дар дохили организм ва ба ҳар гуна бемории сироятӣ оварда мерасад. масалан бемории сил мешавад ёки бемории масалан саратонӣ ягон хел бемории саратонӣ бемориҳои дарунравӣ дида мешавад, зеро ки чизе ки истеъмол мекунад дар ҳар як хӯроке мо истеъмол мекунем шояд ягон барангезонда ки организми солим метавонад муқобилат нишон диҳад организми онҳо наметавонад. бинобар ин ҳамин нишонаҳое ки дарунравӣ дилбеҳузурӣ ё дигар бемориҳо ҳароратбаландӣ дида мешавад. ва инчунин стадияи сеюм ва чорум гуфтем оқибатҳои яъне ки дараҷаи вазне ки дорад аллакай дар ин ҳолат организм иммунитети шахс бисёр дар стадии паст аст CD4 мегӯем, яъне ки миқдори ҳуҷайраҳо хеле паст мешавад ва наметавонад муқобилат нишон диҳад. бинобар ин ҳатто миқдори вирус ёшуно иммунитет паст шудан ҳатто метавонад ки ба марг оварда расонад, яъне ки ҳисоби афзоишу инкишофи дигар бемориҳо метавонад ки ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. ташаккур. дар солҳои аввали ошкор кардани ин беморӣ ҳама меҳаросиданд ки оқибат ин беморӣ ба марг оварда мерасонад ва ба бемориҳои хеле вазнин. ва мо дар бораи пешравии соҳаи тиб тандурустӣ сухан кардем ва бигӯед ки оё нафароне ки гирифтори ҳамин беморӣ ҳастанд метавонанд ки зиндагии комил баранд, солим дошта бошанд, кору фаъолият баранд, аъзои оила ё ки оиладор шаванд, соҳиби фарзанд шаванд? шахсоне ки ё беморине ки гирифтори венемо ҳастанд онҳо ҳам ҳуқуқҳои худшона доранд. اونها هم میتونن شخص اولیه سالم گیرن، اونها هم میتونن مثال فرزندی سالم به دنیا آورن. در حالتی که شخصی که گرفتار وینمو باشد از طرف متخصصای مرکز وینمو مخصوصا شعبه دیسپنسری همو نظارت میکنن. بعد 6 ماه
از معاینه میگذرونن، تشخیص های علاوه میگیرن، مثلا سربار ویروس ها میبینن که مقدار ویروسی همون نفر مثال پس باشد، بعد در این حالت میتوند که همون ویروس به شخص سالم نگذره. خب یعنی حقوقای خودشون داره همون شخص، و اگر خواهد که مثلا اوله سالم گیرد، برازگی طرفین، یعنی برازگی شخصی که سالم باشد مثلا میتونن اوله سالم بنیاد کنند. شخصی که بیماری وینمو دارد، مقدار ویروسش یا که تشخیص اگر پس باشد، در مرکز وینمو یک شیار است، این روان و این میگون، یعنی نامعین نگذرانده. این هست که اگر همون نفر هم خیر باشد میتونه فرد سالم به دنیا آورد. در کار و فعالیت هم مگاخ مانع هست؟ در کار و فعالیت میخوام اعلام کنم طبق فرمایش قرار حکومت جمهوری اسلامی تحت رقم 171 در آنجا گفته شده است که اگر شخصانی که گرفتار وینمو یا بیماری وینمو می باشند، مخصوصا کارمندان سایر طب، دکتران جراح، دکتران طبیب امراض زنانه، تشخیصگران و اون نفرانی که با خون سر کار میکنند، از کسبیت خود یعنی فعالیت کردن نمیتونن، اونها بعد دیگر کسبیت گناه میشوند. باقی دیگر نفرها میتونن در کار و فعالیت خود فعالیت مشغول شوند. بله. دستاوردها در سمت توبت میخوام اضافه کنم که چنانکه که قید کردید در سالهای قبل در حقیقت یک تشویش بود. این حال هستند داروهای پیدا شدند که این سرایت را این حال ما میتوانیم که اداره شونده گوییم، زیرا در دوام یک دو ماهی که توبت را آغاز میکند، حتی ویروس سرباری ویروس حتی میلیون باشد، میتواند که به همین کلیس نامعین آورده رسانند. یعنی که ثمرناک بسیار یک توبت ثمرناک دارد. یعنی که داروهای ضد ویروسی پیدا شدند که دوام 2 ماه 3 ماه الکی ویروس را تماما از ارگانیسم که مقدارش رو پست میکند. و دویم انمی ثمرناکش خیلی گفته گذاشتن، خطری پهنشوی رو تماما گم میکند. یعنی که برای علاقه توبت که در توبت گرفته شد، علاقه خطری سیرت نقشه به گرد و اطراف نیست، کم میشد، پس میشد و خطر که بی خطر گوییم اگر نامعین شود. و حتی باید قید کرد که شخصانی که توبت میگیرند از مرحله های یعنی گفتیم 3 و 4 حتی میتونن که توبت اون ثمرناک در حالت رعایت کردن امر ریجی توبت که خیلی دکتر پیشنهاد میکند اگر گیرد، میتونند که انم مرحله های 3 چون حتی به مرحله اولین یک و دو که سبب کنه که برقرار شود ارگانیسمش، هم مقدار حجره های CD4 برقرار میشد، هم ویروس کم میشد. و باید قید کرد که زیاده از در قید مرکزی ما حتی شخصان موجود میباشند که زیاده از 20-25 سال در قید مرکزی ما قرار دارند و داروها رو استعمال میکنند، تا حال در ارگانیسم آنها یگان خیلی تغییرات دیده نمیشد. یعنی این چی معنا دارد؟ یعنی که شخصی که در توبت قرار میگیرد میتواند که هم عمری دراز داشته باشد، هم زندگی که خطر داشته باشد برای عائله خود، و هم میتواند که برای اطرافیان نیز بی خطر باشد. برای همین توبت نیز این یک سمت پیشگیری بیماری این حال به نظر گرفته شده است برای پیشگیری. بینندگان گرامی، خیلی که از برنامه‌های گذشته شما آگاهی دارید. ما بخشی دائمی داریم که بخش پیشنهادها، مصلحت‌ها و توصیه‌های طبیبان و متخصصان نامیده می‌شود. از این خاطر در فرجام برنامه نوبتی از مهمانان برنامه خواهش می‌کردیم که برای پیشگیری پهنشوی این بیماری یا اینکه پیدا شدن این بیماری برای بیننده‌های عزیز و ارجمند ما، برای تمام ساکنان جمهوری تاجیکستان توصیه و مصلحت‌های خودش را پیشنهاد بکنید. مرحمت. توصیه من به شهروندان علل خصوص به نفرانی که بیرون از خارج هستند، هنگامی وارد شدن به وطن خوب میشد یک بار از معاینه طبی علل خصوص سرایت وینما معاینه طبی گذارن. البته از طرف مرکزی تشکل طرز حیات سالم اینقدر کوشش و تلاش ها میکنن که همین معلومات ها رو بیشتر پیشنهاد کنن. رعایت کردن طرز حیات سالم این سالمی جامعه می باشد.
айни ҳол аз тарафи маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории пайдошудаи норасоии масониятии одами вилояти суғд барои баҳо додани сатҳи маълумотнокии аҳолӣ саволнома ба тариқи онлайн мегӯем тайёр карда шудааст, омода карда шудааст ва ҳамин тавр QR-код омода кардем барои осон ки ба нами саволнома дастрас пайдо кардани аҳолӣ. дар ин ҷо омадааст ки мардум оид ин беморӣ чӣ гуна маълумот доранд, оиди роҳҳои пешгирӣ, роҳҳои гузариши беморӣ, инчунин саволҳо оид ба манбаъҳои қабули маълумот барои аҳолӣ аз куҷо барои онҳо ки осонтар аст, дастрастар аст барои қабули маълумот оиди бемории сирояти вируси норасоии масониятии одам ва баъзе дигар амалҳое ки нисбат ба амалҳои хатарноке ки масалан ҳаст ки боиси ба қайдгирии беморӣ мешавад дар ин ҷо оварда шудааст ва дар саволнома ному насаб қайд карда намешавад. танҳо ба нами саволҳо ҷавоб метиҳанд. дар он ҷо ягон маълумоти шахсӣ вуҷуд надорад. барои ҳамин метавонанд ки ба саволнома ҷавоб диҳанд. дар асоси ин мо сатҳи дониши аҳолиро муайян карда дар оянда чораҳои пешгирикунанда برای راهی درست موندن چاره‌های مخصوص اندیشیده می شود. تشکر زیاد. این هم یک راهی بهترین معاصر پیشگیری محسوب می یابد. مرحمت. پیشگیری بیماری بهتر از طبابت می باشد. ما می دانیم که بیماری ونیمیا با سه راه می گذرد، یعنی با واسطه خون و جوس‌های آن، دوم این علاقه جنسی و سوم از مادری سرایت یافته و کودک. برای پیشگیری ما باید همین سه راه را داریم، یعنی از علاقه جنسی تصادفی به حمایه خودداری نماییم. دوم در وقت حامله‌داری، یعنی جوان دختران در وقت حامله‌داری 2 مراتب از معاینه طبی می‌گذرند، باید سری وقت از این معاینه طبی گذرند برای سلامتی خودشان و برای سلامتی کودک. سوم یعنی این با واسطه خون گفتیم، با واسطه خون و جوس‌های آن در کدام وقت می‌گذرد؟ در وقتی دختران یعنی جوانان به کاشانه حسن می‌روند، در آنجا می‌توانند سرایت یابند اگر لوازمات‌های مانیکور و پدیکور تمیز نشده را استفاده برند و در اویله نیز میتوانند سرایت یابند، یعنی در سری وقت این بیماری آشکار کرده نشود و استفاده بردن اشیاءهای تیز و خلنده روزگار میتوانند که سرایت یابند، یا که در مؤسسه‌های طبابتی و پروفیلاکتیکی اسباب‌های طبی نقص تمیز نشده نیست، میتواند که یک منبع این بیماری شود. برای هر یکی ما پیشگیری نه فقط بیماری ونیما، دیگه بیماری هایی که با این واسطه ها با این راه ها میگذرد، ما خود و نزدیکان خود را باید احتیاط نماییم. تشکر زیاد. بینندگان گرامی، یادآور می‌شویم که در دوام 40 سال اخیر علمی طب به دستاوردهای بزرگ نائل شده است و امروز نیز یک چند دلیل‌ها پیشنهاد کرده شد. امروز ویروس نارسایی مسئولیت آدم چهلی که گفتند دیگر حکم نیست. با طبابت درست انسان میتواند عمری دراز، کاری فعال و عائله سالم داشته باشد که متخصصان در این باره یک چند مراتب برای شما یادآور گردیدند. مهمترین از همه این سری وقت آشکار کردن ویروس نارسایی مسئولیت آدم و گرفتن طبابت منتظم به حساب می رود. بیاید یک جایه با دانش و فهمیش درست به سوی جامعه سالمتر قدم گذاریم، زیرا خیلی که اینجا طبیبان و متخصصان گفتند این بیماری پیش از همه پیشگیری شونده است و میتواند که برابر گرفتن طبابت منتظم و درست برای شما سالمی و عائله خوشبخت را پیشنهاد کرده باشد. با شما بودم نسیمی عبدالله زاده و تاکشوی نوبتی طبیبی عائلوی من. عرضی سپاس به مرکز تشکل طرز حیاتی سالم ولایت سوغد برای تهیه برنامه. سلامتی خویش و نزدیکان خود را همیشه احتیاط نمایید. باقی تا برنامه‌های آینده تن صحت و خانه آباد باشید.